ассалому алайкум катбонувани азиз, ба канали Кулчақанд хуш омадед. баъди як танаффуси кӯтоҳ Кулчақанд дубора ба фаъолият шурӯъ мекунад. имрӯз бо як дастури ширинӣ хеле хушмазза, камхарҷ, зуд омодашаванда, зеби дастархон. хулоса ҳар чӣ гӯям таърифаш кам аст. биёед ҳоло бо ҳам бубинем ки ман онро чӣ гуна омода кардам. ин дастур барои шумо шинос аст. ман каме онро тағйир додам. умедворам ки дастури дӯстдоштаи шумо мешавад.